салом бародароне ки имрӯз моро тамошо мекунанд. Хуш омадем ба канали мо. пешниҳоди шумо як намуд мошинае ки хеле қувваташ баланд аст. Барои шумо лозим бошад марҳамат аз ин намуд мошинаҳо харидорӣ намоед. пешакӣ мегӯям ки нархаш дар худи мо 1,5 аст. профессионални чагр, яъне батареяш бениҳоят қувваш баланд аст. спортмен номаш чанд намуд насадка дора, чанд намуд ҷои куштан гирён кардан дора ва метавонед ки бо қувваи барқ ҳам истифода баред ва батарея худаш. ҳозир ман кушода ба шумо нишон медиҳам бародарони азиз ки дар комплектатсияш чӣ дорад. Mana şunu binin. Şöyle yapalım şunu. Süper. Mana. Barодарин азиз, дар ин ҷо насадкаҳо дестем ки насадка 4 насадка дора. Размери 1, 2, 3, 4. Дар ин ҷо равғане ки барои мошина дар кор аст, равған дорад. Боз дар ин ҷо зарядяк барои худи мошина. качествашам бад нест, хеле качестваи хуб дорад мошинка. ва дар ин ҷо шоткае ки барои баъд аз тамом кардани кор шумо бояд тоза кунед. Ана ин комплектатсияшам. ва шумо нишон медиҳам мошинара. Мошинаам хеле мошинаи хуб аст. дар ин ҷо батареяш кушода намешавад, танҳо як батарея дорад ва дар ин ҷо заряд мегузоред. дар ин ҷо индикаторш нишон медиҳад ки гирён шуд ё ки не. дар ин ҷо пеш кардан, вақте ки пеш мекунем албатта индикатор кор мекунад, мошина дар кор медорад. дар ин ҷо 1 то 2 миллиметра метавонед ки ба ин паст кунед мӯи сари худро ё ин ки ҷои нолозимаи мӯи сари худро. боз хомӯш мекунем. дар ин ҷо чиқа ки мебинед шумо керамика аст, дандонакаш. качестваш бениҳоят качестваи хуб аст. харидорӣ кунед. нархаш на он қадар қимат аст. 1300 рубл дар моҳ аст. ҷоеро ки мепурсед нархаш гуногун аст. марҳамат омада аз мо харидорӣ кунед. агар шумо хоҳед ки аз ин боз ҳам арзонтар гиред, марҳамат дар канали мо подписатсия кунед, лайк гузоред ва видеоро поделитсия кунед ки кадомида ки дар кор бошад омада гирад. дар комментария нависед ва шумо маъқул шуда бошад мо адресашон албатта ба шумо пешниҳод мекунем. ин буд мошинае ки пешкаши шумо кардем мо имрӯз. мана насадкош. комплектатсияшда чӣ аст? фикр мекунам ба ҳама маъқул мешавад ва бениҳоят арзон аст. дар канал подписатсия кунед. 100 рубл барои шумо скидка карда мешавад.